Сомон Маҳмадбеков дар вазни 81 килограмм дар чемпионати Осиё ки дар Ҳонконги Чин ҷараён дорад, барандаи медали биринҷӣ гардид. Сомон дар даври аввал озод буд. Дар даври дуюм хеле моҳирона муқобили намояндаи Чин Сунг Хайер нерӯсанҷӣ карда ғолибият ба даст овард. Вале мутаассифона дар даври чорякниҳоӣ аз варзишгари узбек Шарофиддин Болтабоев шикаст хӯрд ва баромадро дар даври тасаллубахш идома дод. Маҳмадбеков дар даври тасаллубахш Масабирови қирғизро мағлуб кард ва имкони мубориза бурдан барои нишони биринҷиро пайдо сохт. Дар мубориза барои биринҷӣ варзишгари тоҷик ҳарифи худро дар ҳолати осайкомӣ нигоҳ дошта пирӯзӣ ба даст оварда соҳиби нишони биринҷии чемпионати Осиё оид ба ҷудо дар соли 2024 гардид. Ёдовар мешавем ки ин сеюмин нишони Сомон Маҳмадбеков аз чемпионати Осиё маҳсуб мешавад. Қаблан ӯ як нуқра ва як биринҷии дигар дошт.